фестивал озмун дар телевизиони пойтахт барои дӯстдорони рэп хип-хоп. Марҳамат, то 15 ноябр номнавис намоед худро. рэпи тоҷик бия пойтахт номнавис кана агар рэперай бихона ба овози зиндаи худаш бифанера. биё нишонта маҳората агар ту метони, биё иштирока дар озмуни шӯри ҷавонӣ. интизор тем номнавис шад то 15 ноябр озмуни моҳа 1 то 3 декабр. дарои имконият уе фурсатаи дастнате ба банде ки рэпа хезонде се мибанда сарнате. рэпи тоҷикайрем би хип-хоп брейк данс хондани ин санат фақат дар кӯча ба фикрам бас. исбот ки буданта дар касое гуфта ки медона сазовори иҷои замун ки ти. ғолибони ин озмун бетуфа намемонанд. телефонҳо барои маълумот 935 10 80 938 25 88 68. маълумоти муфассалтар дар сомонаи www.shon-mc.com. фурсатро аз даст маде, зеро вақт ғанимат аст. мо шуморо интизорем.